Алейкум, дӯстони азиз. Ина, чӣ хеле ки мебинед, ин Газел, Газели беҳтарин Газелай. Ина яка хайоли баъд нишонтон метиҳам. Газел шай пештар пеши хонада тамоми намуди бора мебара. Ина ин шелбачаҳо бо бепул ёрдам мекунанд. Живущий в Екатеринбурге таджикский видеоблогер, называющий себя солнечным мальчиком, Санбой, Бародарони азиз, ина инам хеле газ, ин ҳами бародар Газел дора, ина Макс қати Хаус ҳардаш ёрдамчия. Ина нигаҳ кунем, бародаро, чӣ хел Газел калонай, ҳа, тамоми чиз, телевизор мегирем, ягон хонаро агар бор кунем, мебара. Чанд куб мебара, брат? 15. Ина, братано, номери телефон. Касе Газели тоҷикӣ дар кор боша, бардар тоҷика, тамоми намуди гуфти гапо бор мора мебара. Ина, братано, чӣ хел десем, ина мо айдирим бор кадесем ҳамин чизора. Хе, бача, мо операторам, чӣ кор кунам? Э, фуро телефон, телефон тамги бира, ба номи ало бор бикаш. Ина, братано, дидем, охия бародаро, касе дар кор боша, номерои телефонаш ина дар болои экран мемонум. Ёрдамчӣ дар кори чит ку, ёрдамчӣ дар кор, ина 01 занг биза. Номерои фатора ҳама медонам. Ина, ина ин бародар бо мегак, ма дар комментар номери телефон мемонум. Мемонӣ, ҳа, номери телефонта? Шит, гап нест, братҷон, тамом мониш бесто канҷа. Хуб, нам чапа мешавад. Ина бинед, чанд қа мебара. Ина ку гап зад, чанд қа бурд? Фуро, фуро, логи. Чанд қа бор мебурда, а? Секрета. 15 куб як хонаро мебара. Ина, бародаро, тамом шуд, иҷа одам намешина. Блогеро айдро. Ина, братано, номро телефон та хай мегирем, менависем инҷа. Ина, брат тоҷика, ака, якҷо мешай? Асли ватан ҷой, зодгоҳ ҷой, брат, ватан ҷой, ватан Бохтар бо ҳам қабул. Бародаро, Газел ҳозир медурам, айдурам, бо даронша нишон метам. Салому алейкум. Э, бача, мешава. Ина, братано, Газел бо одаморам сувор мекунад. Инаҷа ду одам ба ҳазур мешитай. Братаном худаш, короче, периодай. Бародаро, ози бо аи ака мефаҳмем, ки вазъияти кор чӣ хелай, чӣ хел кор мекунад, чанд сол шуда кор мекунад ва нархи навои грузовой чанд сумай, чӣ хелай. Фақат ин кор соатакия, рӯзакия, договорай, чӣ хелай? Договор, а? Миёй, бора мебинӣ, договор мекунӣ ё ки ҳам хел мегӯянд, ки фарқ надора, як дивана, як куча, чӣ қай боша, фарқ надора, як сухан мекунӣ, тамом. Примерно чанд сум? Хай, рафтан, я диван пиван харидам, мисол, адион падион харидам, бор кам мошин пур нашид. Чӣ, мошина 800. 800 рубл, а? Чӣ, кубш ё ки ё просто ям я мошин 800? Рейси мошин. А, я рейс 800 сум, худ ҷое боша. Бародарони азиз, шаҳрда. Даруни шаҳр 800 сум, аз шаҳр берун, ба фикрам, якним ҳазора, а? Ана, дӯстони азиз, чӣ хел ки яъне бародар шунидем, даруни шаҳр 800 рубл. Фарқ надора, шумо як диван дорен, 10 диван дорен, як қобча дорен, 10 қобча семен дорен, 800 рубл будай. Ана, дӯстони азиз, аз шаҳр берун бошад, агар як 20-25 километр то аэропорт агар бошад, 1500. Та бо сусу плюс минус дора, мумкин бо арзона калон зиёд кунад. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, бо давоми видеора тамошо кунед. Мерасид. Бародарони азиз, дарозии роҳ фарқ надора. Ман шуморо бо як бор дига мегӯм, ки дарозиш дар дарини шаҳр фарқ надора. Ремень кашем, фаромӯш кардам, ремень кашем. Дарини шаҳр ҷое боша, фарқ надора, нархаш 800 рубла. Ана, бародаро, чӣ хеле ки гуфтем, роҳ, роҳи грузовой мегӯем да, ака бигӯем, грузчико бор мебаранд ку, мошино, ами вагоно мегӯем, фургон. Ана, рош дур аст ё наздик аст, даруни шаҳр да бортон бисёр аст, кам аст, нархаш 800 рубла, 800 рубл. И бародар тоҷикай, тӯли чандин сола дар ҳамин Екатеринбург кор мекунад. Одаим боваринокай. Номерош дар болои экранай. Касе дар корай, марҳамат. Газел. Газел чӣ меган ира? Газел будкай, а? Фургон. О, газел пассажир не ҳастай, газели майдако хеле барои фреза фреза чӯ тахта бурданай. И барои универсальный, а? Ҳамаи чӣ дора. На бародаро. Ногуфтанона ки бародарои хунунай. Ана мо хай ки 10 минутаву 5 минута агар раҳам боша, фарқ надорад, гуфтем 80 сумай, агар гирди шаҳр, дирини шаҳр агар як соата раҳам боша, ҳамун хай. Ай лави шаҳр ба улави шаҳра боша, ҳамун 800 сумай. Газела чӣ қадар бор мекунед, намекунед, всё равно нархш ҳамун хай. Бародаро, газела, газела хушрӯ бинед. Чӣ қадар газели калона. Ана ҳами газелай барои шумо, дар хизмати шумо, барои боркашӣ. Ина дарун шая бор дига нишонтон метум чанд қа мебара. Ё бисмилла. Хайна, короче. Оз буро мефурам, мебинем чанд қа бор мебара. 4 метрай дирозиш. Дирозиш 4 метр буда. Бародаро, гирди атрофи газела тамошо кунед. 4 метр дирозиш. Чизе ки шумо доред мебара, 100% мебара. Ина газела де 843 номрош. Номрои телефонша дар болои экран мемонем. Тамошо кунед. 800 рубл буда. 800 рубл дар чӣ чизе дошта бошен, чанд қа вақт гирам. Дар ин шаҳрда 800 рубл. Касе кучубанша гуфти гап бурдане ягон ҷо, марҳамат, занг занед. Фақат мошин як камудӣ дора, даста надора барои биромадан. Дигааш камудӣ нест, 4 метр вперёд. Буда. Шербача буда. Айна. Боз мебинед чанд қадар бор мефурӯранд. Я бикш телефон да? Бо барои чӣ? Ҷои гапзанитона ман чӣ мемонам? Музика. Адам гап назанед лишне. Бинавис, бинавис, бинавис. Чӣ менависӣ, мак? Менависӣ ки маем, а? О, чиш кутара ба номи Алло барои камера ки наомадем. Ака, зинда бошина. Биёр иҷа, биё, усуш ча. Оз мебинем, бародаро, чанд қа бор. И Макс, рӯзи корӣ чанд сумай, брат? Ин ҳами газел агар фарёд кунем 500 сум шнетем ё 300? 300 сумай, а? 200 сум борфурорӣ борбарӣ. Фато? Чанд сум мегирем соатшда? Не, алейкум, абину канҷа чанд тисад? О, чанд сум мегирем аз соатшда? А. Бесум? Э, шӯхӣ нака. Э, накаш ура. Чарх дора. Накаш, чарх дора. Баъд диром бидрор шу. Ма бояд бинем и чанд қа мебара охи, ҳамаша бояд наврбардорӣ кунем, бигир. Акай Фато. Шумо соат коритон соат қатя ё чия? Чия, чӣ гапа? Видео оригинал ая. На парто. Э, на парто, иҷа парто. Э. Э, бача, на парто. Шори, ҳамқа корт монда. Ака Фато фаҳмонам шогирта, на парто ябгу. Имуществора ҷазир мекуна. И чӣ хеле грузчикай? Ту чӣ хеле грузчика, ака? А? Ина бародаро, диден чанд қа дарозай. 4 метр дарозай, чизе ки дар кортан свободно хушрӯ тоза мебара. Заминаш тахта тоза. Ку ака худат фуро. Ин бародаро рӯзи коришон, рӯзи коришон не, ҳами як соата агар грузчик дар кор шад 300 сумия. 200. Айна дӯстони азиз, саломат бошед. Ман ҳам Париз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Фаромӯш накунед подписаться ра. Раҳмат та барои ёрдамтон. Худо накунем подписаться. Мегам ка. Соз шид амун ка. Хуб париден айҷа? Иш дамоне. Не, ду тай қафа ёхи, ду тай қафа. О, ду тай қафа. Не, неми калон ба фикрам аим ҷа нест охи та бета байра. Биги ҷа. Неми пишта ба фикрам. Диди ду та я пара. Чим хеле. Ина инамиҷа бояд инами бия, ина ина не барда бия. Не, не, медонӣ Макс хеле. Короче, ина инамиҷа бия, бояд инамиҷаш. Ма фаҳмидам, худам. Ма не на да. Ана ана хи Макс ана хи мунош, ана хи мун. Не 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 не. Не, биям тоғрия. Не, не, ду та скоҷ дора, я чӣ будам, я скоҷ мешавам. О, короче, зиям, не. Тоғрия. Ҳамун видеои кадаги ман хуб набуд, медидем диван чӣ хеле буд. Иде чӣ хеле кора, бигире неса. Ба худо нагӯе, биги. Хей, чӣ гапа? Амира нигоҳ кас, барои чӣ ҳамҷа карда ки боле ҳамда бор бигира. Уш чӣ? Ин ҳами чӣ бадан ҳамҷа ман? Яъне бояд ҳамхи калон бошад ки клеш шавад. Я диван. Ҳай бихеле нишоншон те. Биза интернета чӣ хеле ҳам дивана бин, кожни диван биза. Биза. Моделш настаги аташда. Не, не, ҷаш чӯби гирифта, инҷаш або чиз намерасонам. Ман болча намерасонам. Э, бовар кен аму ай ай инаи майдако ай уане. Ҳам майдако мондага. Гардишдор надора? Видео хма тарафтон. Ҳар се ҳам майдако ама. Все равно некрасиво. Не, красиво, инама қача набошад, Не, не, не. Не, бояд я. Э, причем, у бенаму давай аби. Боз бема авая съёмка. Э, подожди. Не, не. Оху, ҷо. Не, оху, тари лич набуд, фато. Тари лич набуд? Не, мардагор. Ягон, ягон дурак утари намекунам. Шумо ҳаминро туғри кардаге. Чӣ хел пуштуя шумо дар иҷа диёнбош кесем. Мардагори. Э, мардагори тари нест, гирем. Ира туғри кунем. Кашен чира да болош роҳат. Не, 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 фато, он не то истодагия. Агар то набоша хайда. То ай, то. Дидӣ? Бародарони азиз, ина хатоёшона дидӣ? А, усто мегирихта. Фаҳмидӣ? Ана, чӣ хел шидак, бишинен ака. Раҳмат аки, ба Самбой ТВ Екатеринбург. Так что? Самбой получил. Хати Кирилл мезанам. Кирилл тебе визов. Халқ, халқ. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик, классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик. Живущий в Екатеринбурге таджикский видеоблогер, называющий себя солнечным мальчиком, Санбой.